Салому алейкум бародаро, салому алейкум нафароне ки нав даромадан бинам пахши мустақима нав сар кардем. Пешаи бозӣ чӣ хеле ки ваъда додам дар телеграм канал гуфтум ки пешаи бозӣ прямой эфир мегузорам. Ва бисёриам хоҳиш карда буданд ки ака прямой эфир бигузарон. Вақт ёфтем бародаро, ҳарчанде ки кӯдакон ғам метиҳанд гуфти гапо, хай хоҳиши шуморо иҷро кардем. Салому алейкум ака, мо сӯзи хубе бародаро, ҳама соз шукри худо, ҳама соз гуфти гапо. Мегзарем ба гуфти гапо ба бозии Виларреал Барселона ки дар меҳмонӣ бо Виларреал бозӣ дорад бародаро. Салом, метавонем гап занем ака, чӣ гап меша, меги ғолиб меша? Хайр гуфти гапо, умедворем ки Барселона ғолиб мебарад, барое ки единственный что мара Барселона падарка карда метавонад пага рӯзи зодрӯзма как раз бозии соати намедонам соати 12 саат тайёр тамом меша, вақтам саат уже 00 кишид 28 медара 28 зодрӯз дорам. Умедворам ки Барселона омада табрик мекунам бо ғолибияташ. Умедворем гуфти гапо. Ака меган Усман Дембеле касали дилай мембра астағфируллоҳ бародари хеле хабарҳоро якҷо медонӣ. Ака дар бораи Хави гап зан, чӣ трансфер дорад, чӣ план дорад? Бародаро, 2 рӯзи охир, честное слово, 2 рӯзи охир мехоҳам видео кунам дар бораи бозиҳо, не дар бораи бозиҳо мегӯям, дар бораи хабарҳое ки дар гирди атрофи Барселона шудааст. Успед намекунам, барое ки хабарҳо гуфти гапо лағжонда накард, гуфти гапо хабарҳое ки мебуророн гум мешавад. Барои ҳамин 2 рӯзи охир хабар дар бораи Ферран Торрес биромадааст. Раҳмат бародаро ки зодрӯз табрик кардистем, раҳмат, азор раҳмат бародаро. Ман гап мезанам, давоми гапма бугум. Дар бораи Ферран Торрес бисёр гапу чағ рафта ки январ даме бисёри журналистҳои машҳур, на танҳо ака Фабрицио Романо журналисти маъшҳуре дар Италия, дар Испания журналистҳои маъшҳур ҳастанд, дар ҳама тарафи гуфти гапо ҳама ҷуда журналистҳои маъшҳур ҳастанд ки боварнокишон ай Фабрицио Романо бисёртар. Барои ҳамин бисёриҳо хабар доданд ки Ферран Торрес ам мехарад. Мехарад ба кадом оз мегӯянд ки Барселона пул надорад. Чӣ хел мехарад? Мехарад ба он маъное ки 5 сола ҳам пули 50 миллион мехарад, 55 миллион мехарад, 40 миллионе мехарад Ферран Торрес ам. Ҳамура в течение 5 сол пулша метиҳад. Короче и хабар айростия, и хабар шидания. Барои ҳамин тайёр шудем дар зимистон. Ферран Торрес агар бисёриҳо бишносем, то дар сборни Испания ҳамавақт бозӣ мекунад. Основное хай ҳозираш дар Манчестер Сити камтарак мавқеша гум кардагия дар ҳаят. Бисёрам бозингари хубай, ҳам дар правӣ нападаиш боз мекунад, ҳам леви нападаиш боз мекунад, ҳам дар централи нападаиш боз мекунад. Ура дар Испания Луис Энрике любехи гуфти гапо истифода мебарад. Барои ҳамин барои Барселона дар моҳи январ трансфери хубе нигоҳ накарда, бо оне ки мо Люк де Йонг дорем. Худо медонад Люк де Йонг баъди моҳи январ трансфери зимистона дар мо места ё ки наместа. Барои ҳамин бародаро, Ферран Торрес ҳамон ҳамлагаре ҳастае ки ҳам метавонад дар вақти травма гирифтани Усман Дембеле тарафи прави нападаиша пур кунад, ҳам дар вақте ки шумо чӣ хеле бисёрҳо медонед Депай девяткаи ҳаққунӣ нест. Девятка ба кадом маъно мегӯям? Централи нападаиши асосӣ нест. Ба монанди Агуеро, ба монанди Хари Кейн, ба монанди Луис Суарес, ба монанди Эдинсон Кавани, ҳам нафароне ки Левандовски, ба нафароне ки бисёртар ба гол таваккал. Депай десятка, ба монанди Месси, тупа мегира, мекашона, мебара. Вингер вори гуфти гапо, ҳам десятка, ҳам вингер. Барои ҳамин ин гуна бозингар типи Ферран Торрес ганда дар кора. Салому алейкум мардум, сози хуби номакаса. Тупи тиллоӣ чӣ шуда кай Муҳаммад? Тупи тиллоӣ ба хиёлам рӯзи 29 мегзара. Ҳамин хиёл рӯзи 29 мегзара. Бисёриҳо гуфтаистанд ки Месси мегира, акма намедонам. Бисёриҳо гуфтаистанд ки соли 2021 Месси мегира, соли 2020 Левандовски гира, соли 2021 Месси мегира. Барои ҳамин гапу чопо дар бораи Месси ки мегира тупи тиллоиро уже буромадистем. Барое ки чанд кас тасдиқ кардааст ки Месси мегира. овоза дигар шуда бародар. Хай гуфти гапо инагда ҳавора бин, ҳавои Подмоскови Ямр ҷазира саҳар мехезӣ, ҳаво ғубор гуфти гапо на настроение дори на ҳеҷ, ҳаворам настроение вобастагӣ дорад ку. Барои ҳамин сар дар мекунӣ хи. Хай мешава бародаро. Дар қазияи Помир бетараф набош. Дар қазияи Помир хай мехонем дар Помир чӣ гап шуда. Айдаст мо чӣ меа бародаро, спортивни блогеро. Барои ҳамин иншоаллоҳ ҳамаш хуб меша, ҳам дар Помир, ҳам дар Тоҷикистон.
Ansu Fati кай боз мекунад. Дар Google навистанд ки Месси брид ту битлера. Бародар 29-ум меброёли маълум нест ки бридай. Не ки бисёру мегӯянд ки Месси. Дани Алвес кай боз мекунад. Бародар Дани Алвес баъди трансфери вақте ки трансфери зимистона сар мешавад, ан вақт уже метавонад уро дар Ла Лига ба қайд мегиранд, ан вақт метавонад бозӣ кунад. То январа бозӣ карда наметавонад. Ту чӣ кор мекунӣ? Ман ҳеҷ иштақати шумо чахчах дорам бародар. Ака дар бораи Усмон Дембеле чӣ шид контракт бо Ишав бозӣ мекунад? Усмон Дембеле бародаро Ишав дар ҳайат ҳастай, дар списки бозингарони обши ҳастай. Не ки боварӣ дорам ки аз аввали дақиқаҳо намебирояд, точно барое ки тайёр нест аввали дақиқаҳо бозида. Барои мумкин ай праи нападааш ё Демир бибирояд, ё ки Абде бидирояд, ё ки Ахумач. Ҳамин ҳар сеш ятш мебирояд. Баъд ба ай замена мумкин дар 60-70 минут вобаста бозӣ чӣ хел меравад бародар. Вобаста бозӣ чӣ хел меравад. Чӣ хеле ки медонем, Виларреал командаи сус нестай, ранги Виларреали пешина нестай, Виларреал сахт шудагиай. Хай чӣ хеле ки набуд дар хонаи худаш рӯзи чоршанбе бой дод, рӯзи сешанбе буд, хати Манчестер Юнайтед бозӣ дошт, бой дод. Не ки нигоҳ накарда ба ин Виларреал ганда сахтай. Унай Эмери тренери соз аст, ҳайати Виларреал ҳам сахте. Барои ҳамин мо дар меҳмонӣ бозӣ дорем. Умедворем ки дар сеюм бозӣ ғалабаи боваринок ба даст меорем. Гапҳо ҳарчанд ки бозӣ қиндад. Ғайр аз блогерӣ чӣ кор мекунем? Чӣ кор машғулӣ? Бародар ягон кор машғул нестам. Блогерӣ ман ели успех мекунам. Меган контракти Дракслера рад кардааст Усмон Дембеле. Ньюкасл. Контракти Ньюкасла вообще бародаро Дембеле нашуд. Агар шартномаи Дембеле суҳбат кунем бародаро, Дембеле мехоҳад ки шартномаша бо Барселона дароз кунад. Чӣ хеле ки дар як прямой эфир дига гуфтанӣ будем ки спортивни директори ки дар спортивни директори Барселона Алемани буд, ҳозираш дар худаш ба хоҳиши худаш рафт, уже чанд сол шид кор кард. Аму як чӣ бировард, як намуди шартнома бировард ки ҳамон вақте ки ман дашт дар видеоам карда будам дар бораи ҳамин шартнома ки вақте ки дар шартномаи нав пешниҳод кардан Дембелера, вақте ки травма бигира пулш камай, вақте ки бозӣ кардан бигира бе травма бозӣ кардан бигира пулш чанда афзун шудан мегира. Барои ҳамин и пешниҳод бар Дембеле не дар агенти Дембеле маъқул шудагӣ нест. Барои ҳамин чанд бор шуда файрод мекунад. То моҳи декабра, то охири моҳи декабра Ансу Фатиро нигоҳ мекунад. Агар накунад уже моҳи январ метавонам бифурӯшаш. Барое ки медонем ки дар моҳи январ вақте ки шартномаи бозингарон буд мешавад, ним сол пеш 5 моҳ пеш шартнома бучиданаш, метавонад қатъи дил хоҳ даста шартномабандӣ кунад, ё ки пешакӣ маслиҳат кунам озодона бе ягон чиз махфигарӣ гуфти гапҳо. Барои ҳамин ҳамаи гап дар агенти Усмон Дембеле вобаста айхави ҳам аст. Чӣ хеле ки дар ҳар як интервюш хави таърифш мекунад, айхави ҳам вобастагӣ калон дорад. Хай мебинем чӣ гап мешавад. Эфирша дар канал нишон буда гап нест бародар. Эфир сохранӣ мешавад. Пага медорем ба ҳазур тамошо кунем одамое ки серкурам, ки хов доранд. Ака дар бораи бозии Шоча чанд мегӣ? Бозӣ сергол намешавад точно. Хай иншоалло боварӣ гуфтестам ки боварӣ комил дорем ки Барселона ғолиб мебарояд. Оби заҳави точно мегзарад. Ака Стерлинг чӣ шид? Стерлинг якмуш қимати бадай, димуш ки Гвардиола уро сар додани нестай. Барои ҳамин қиндай трансфери Стерлинга кардан. Не ки ранги Месси як гала футболист дошта. Бобои ғулом чӣ хеле? Бобои ғулом маззааш нест, коронавирус шудагиа. Ака дар бораи Де гапу хабар багу Барса мефурӯшаш чӣ гуфтан? Не як хабарам хеле биромад типа Барселона фикр ақида дорад ки Де Йонга фурӯшаш то бия қарз марз бирояд. Не ки просто пустой хабар буд бародар. Барое ки Де Йонг яке фундаменти ҳозираи Барселона чӣ хелро мефурӯшӣ? Ака Юсуф Демир дар чӣ фикр дорӣ? Юсуф Демир то ҳамин вақта бозиш чӣ хел бигум дар бозӣ бо Бенфика хеле супер бозӣ накарду, нормални хича гум накард. Не ки ау бисёриҳо умеди калон доштанд, не ки нормални хича гум накард. Не то што не ки ман хоҳиш надорам ки Барселона уро бихара ай Рапид. Чӣ хеле ки медонем Юсуф Демир ҳамчун иҷора омадагия. Барои ҳамин ман лично намехостам ки уро бихара. Хубтараш прави нападаиши Абде қатъи Ахумача дар ҳайати асосӣ камтар ҷо битан, камтар время бозӣ бигира. Ира фурӯш зачем пули зиёдтӣ расход кардан барои як бозингаре ки и так дорим ам хеле бозингар Ахумач қатъи Абде
Абде чӣ хеле ки медонед дар бозӣ бо Бенфика неод пеша Бенфика бозӣ доштем қатъи Эспаньол дар дим тайм чӣ хеле дур омад бозӣ кард Абде вообще саграи зур Ахомачам нормалине ки Абде зур бозӣ кард дриблинги хуб дошт. дар бораи трансфери Тоттенхем гап зан ака мо дар канали Барса тиҷем чӣ хеле дар бораи трансфери Тоттенхем гап акаи Муҳаммад Юсуф Демир беҳтарин бозикардаи Месси ударои зур дорад бародар як ударе ки зад амурам штанга шид ин маънои онро надорад ки ранги Месси бозӣ мекунад ин хеле бозингарон ба монанди Месси миллионташ буданд ки ҳамаш миёяну мераванд. Педри кай ба майдон мебурояд? Педри ин сол точно ба майдон мебурояд. Ин сол ин маъное дорад ки то охири декабр ба майдон мебурояд. Мумкин баъди моҳи декабр моҳи январ да. Ака бугу Депай дафт кунанд да чи Рики Пуча монанд. Охи бародар Рики Пуч ползашини ки Депай ҳамлагарай. Озираш да Рики Пуч чӣ хел бугу дар чӣ мегӯянд дар ҷои Рики Пуч блин аёдам биромад гапам дар ҷои Рики Пуч дар мавқеи ки Рики Пуч бозӣ мекунад Гавия Нико Гонсалесай Педри вақте ки Педри чие даҷо ганда чи бисёре рақобат бисёре барои ми Рики Пуч фисиёта ки ба хиёлам ё меиста ё ки аренда шоӣ мекунад ё ки мефурӯшам барое ки ай Рики Пуч да мада махул ай Рики Пуч барое ки паси охириш паси бениҳоят зуре барое ки типа пасои охир ба монанде ки як ба як мебурора типа атакара пеш мекунад пасои охири хеле бозингаро зане ки Гави озирашда беҳтарин чилмай Рики Пуч агар бозиҳои Рики Пуча тамошо кунем бозиҳои Гавиро тамошо кунем мефаҳмем уже брат ами Каутиноро чӣ ба намедурорад дар ҷои Гави бародар охи Каутино дар защита ёрдам намекунад а Гави боша ёрдам мекунад разницара дести барои прессинг Каутино одна мешавад. Бля савол ба ҷавоб наметӣ чӣ бор гуфтам бародаро хай хафа нашед илтимос ман ҳамаи саволоро дида наметавонам инҷа саволам рафтса кадом чишм дар меғалта ҳамроҳ мебинам бехафагари ҳамҷа чи ҳаста я суратаки доллар аста ба хиёлам ҳамра биҷиқ савол ба хиёлам динга аст мебира савол калон мебира мумкин бинам пучолиам пучай рост мегӯяне бародар Амирҷон рост мега пучолиам пучай ака ман ягон видеои тира пропускат накардам ҳамаша тамошо кардам хати лайкош гап нест бародар барои мо Гави соз шид Педри травма дорад не ки Ҷоша Гириф мода соз шид конечно ози ай ҳама хуб бародаро ами рақобатпазирӣ дар состав рақобатпазирӣ боша даста пеш мерава вақте рақобатпазирӣ набоша даста пеш намера барое ки як бор Жорди Алба нигоҳ кун дар чизш дар леви заштини як Жорди Алба дига ҳам кас дига неста расслабиться мекунад медонад ки замина намекунад медонад ки ягон рақобат надорад қатъи ягон кас типа рақобат намекунад ана дар правил нападаиши дар правил нападаиш ҳам деста мехелай хайр Мингеса правил нападаиши тоза неста Мингеса центральни защитнике вообще-то барои ами рақобатпазирӣ ҳамеша зуре бародар ба гуфти ту ки зурай Гави ё ки Педри ба бозиҳои Педриро ман соли сезон тамошо кардам хубтара не ки Педри ҳам зурай Гави ҳам зурай не ки стилошон дига хире бародар Дани Алвес кай бозӣ мекунад бародар гуфтум ки моҳи январ да вақти трансфер сар меша акаи Муҳаммадҷон Каутино беҳтарин бозингаре агар ӯро замена накунад охи чанд бозии Каутино ман намедонам шумо бозиҳоро чӣ хел тамошо мекунед намедонам чӣ хел мебинем ман бозиро вақте тамошо мекунам анализ мекунам бародар ки қафо медава намедава тупа чӣ хел пас метиҳад барои ами не толка ман тренерам як чиза медонам ки барои не толка як тренери хави Роналд Куманда намедуровар барои чӣ Каутино дар ягон тренер бозӣ карда наметавонад барое ки нахоҳ ҳамаи тренерҳо далбоё бошанд ки фақат Каутиноро чап гиранд значит даму Каутино ягон проблема дорад прессинг дар иштирок намекунад мумкин намедава барои ами на Валверде тонис ура на Сетьен тонистеш на Роналд Куман тонистеш ина хавирам уже бовараш накардиса барои ами эҳтимоли зиёде ки барои Ферран Торреса харидан бисёриҳо чахчах доранд ки Каутиноро мефурӯшанд моҳи январда Ферран Торреса ба ҷои пули ӯ расход мекунад не ки ман боварӣ надорам ки Каутино дар моҳи январ Барселонаро тарк кунад Каутино зур буда просто ами барз дар ҷазир шид бародар Каутино даму Бавария мавқеша пайдо накард фақат аз замина мебиромад Каутино просто ами акари ки пуча дар калян қабда не сурати пешинаш буд акаҷон Барса Лигаи Чемпион мебиромада боша ба шарте ки Баварияро бибра умтити чӣ мешавад тақдирш умтитиро точно мефурӯшам барое ки
Langlera даже дровардеса, Умтити на дровардеса, این معنی را داره که برای کی خواهی Умтити را با Умтити گفتی که پا میفروشش رشتت نمیگه اکا همش خوب میشود انشالله خوب میشود اکا اگر چی نور بعد 3 ماه انتظار میشم اگر چی میشه نو بیشتر میگه که کارش به انجام میرسونه اکا کمانده بارسلونا رنگی کمانده اوقچار یا که خالقچار شده ما خودم برای چی که بارسا امنه که همه پرزیدنت بارسلونا کمانده را ریدک نه گادا پرزیدنت نیست باردار وقتی پرزیدنت اومد بارسلونا در قرض گم یگام ترانسفر نرمالی کردن نتونست همه سابود اگنتای پیشدگی را آورد برای که پول نبود ای همین سبب برادارو گادا پرزیدنت نیست تو що مسی رفت نو پول نبود برای مسی را قبیدن لالیگا اجازه نداد مسی آیا جد رفتنش خوبه برای که این خوی اومد بین اگه مسی در دستان بود خوی نمی اومد برای که وقتی که اوزی خوی اومد یگام استوره نرمال نیست او میتونه دسته را بقپه وقتی که خوی می اومد مسی در دسته بود مسی گلانه مسی چیزی میگه همون میشه یک خوی خطی مسی برای می خودش دادش خوی برای چی موی برای چی پیش یک کومال خوی ناومد برای که مسی در دسته بود هیچ کلمه نیست که مسی تویستون میره برادرها آیا جیاد خطا گفتن پرزیدنت درست نیست برای که پرزیدنت در قرض گمای دسته را قبول کرد با خیلی سسته ولی یلی گفتی گپ بازی دارن زاتو ایلاماسیا بازیگران خوب راندن که نقش اونجا خستن بازیگر که هیچ کلام نمیشناختش در 4-5 ماه اونجا نقش 50 60 70 میلیون شد برادر برای این خوبه که لاماسیا را استفاده بردن چه میام کس خریدن با نرخ 100 میلیون یورو Араухо ва пеш вот Араухо вообще дига не ҳеч ка Араухо ро боварӣ надошт не ки оз яке аз беҳтарин защитникҳо ба гуфти мада агар травмаш соли гузашта набуд уже беҳтарин шуда буд не ки травма хамаш мекард баъди омадани хави ягум намегарӣ шид брат ну бозиҳои Барселона пешакӣ дарун алкоман бинед чӣ хелие ба хави бинед чӣ хелие конечно изменӣ шидагия бародар тӯбқапии тикитака атака рафтан дар ну зашта да кам беақл мекунам гуфти гапо ака бройтед кай ба майдон мебре ура мохирои анварда холанда намегира барои холанд пул дар кора баъди омадани я поён кунам бародарам вақто Араухо намебуд камаш барса сета гол мезад Араухо яке аз защитникои ҷои кира мегира ҷои пикера мегира ака чӣ телефон дорӣ Redmi Note 8 Pro имшам бой мета кайф мекунам не бой намета точно ака муносибати хави ба месси чӣ хеле муносибат чон соза ине ки чӣ хел бугум охир месси главни вақте ки я бозингар главни бошад тренер мушкилай дастара контролировать кардан барои ми соза дафт шава амуди пай фақат дар моменти голзанӣ ба ҷои голзафид мекунад нафаҳмидам гапша ака худат нарафти ҳамлагарша боварк мехостам ҳамлагарша не ки оз дар формаи пешинам қарор надорам ака защитникам олиам аму защитника олиам проблема зиёда проблема ҳамеша зиёда не ки вақте ки Дани Алвес бар бигарда вақте ки ай раздевалка вобастагӣ дора бародар вақте ки ту хушҳол набошӣ ягон корот пеш намерава вақте ки ту хирсанд бошӣ бозӣ пеш мерава барои ми ай ҳамаи чиз чия о пайбек байбек бебек 20 рубл роӣ кард савол надод не ки роӣ кард ҳазор аҳмад президенти пештара ҳамаш каша кард бародаро я бор дига хотиррасон мекунем ки нафароне ки саволошро нахондаистам онҷо $1 аст бигиред саволотона битед ман дар калон када мебурора саволотона мебинем ҷавоб метавам ин маъноеро надорад ки ман шумо пул талаб дорум просто саволотона надестам бисёрон ноид кайсӣ пианич хати Гризман дар Барселона дар кора ёки Муҳаммад ёки не Муҳаммад пианич хати Гризман дар Барселона пианич точно дар кор нест барое ки уже ползашини худаш пур шудаги агар ползашини пур намешид Барселона Вандебека мехарид хави отказ намекард барои ҳамин пианич дар кор нест Гризман дани момент агар мебуд дар кор буд не ки уже бозингаро сосидест хави да типи бозингарони Гризман дар кор нест хави да ба край бозӣ мекунад худаш чанд бор гуфтага ки ман да вингери тездави ки одаморо як-ду одама гузашта бутонам ба монанди Коман ай Бавария ба монанди ки бугум охи
Дембеле ба монанди Фати, ба монанди Захай, Кристал Пелас, одамое ки вингер мегӯянд шо ба монанди ҳамо. Барои ҳамин Гризман точно ҳозираш дар кор мешид. Не ки Курган Молсетиҷи ки ҳазор раҳмат бародар барои рӯй кардагит. Ака илтимос як бор трансфери зимистонаро мегуфте. Пейбек бародар дар бораи трансфери зимистона ҳамин қадар гуфтанем бародар. Ман гуфтам пеши ҳамин видео ки Ферран Торреса Адеямия точно намехаранд зимистона, барое ки Залцбург дар ҳаёташ дар мобайни мавсим бозингароша сар наметаҳад. барои ҳамин зимистон Адеямира ждат кардан дар кор нест. Шумо уже пай бурдаистед ин гап дар бораи ки меравад. Барои ҳамин зимистон Ферран Торреса мехаранд точно ба ягон зашинники дига мехаранд. Мумкин агар Люк де Йонга фурӯшанд, не то что фурӯшанд, аренда обратно буташанд, барое ки Севилья уже қабул накардааст ва ё илтимос доранд ки ягон кас дигар дар Севилья дагар нарава, ягон дастаи дигарда аренда ним сезони дига арендара дар дигар ҷо бигзаронанд. Ишам қинда Брейтвейт соз мешавад. Брейтвейда фурӯхта наметавонанд, барое ки ним сезон бозӣ накарда бозингар уро ҳеч ка намехарад. Агар то ним сезона бозӣ мекард, Брейтвейда мо январда фурӯхта мешид. Брейтвейда точно намефурӯшанд. Ползашинико Пьянича агар фурӯшанд, не ки ӯ то охири сезона қатъи Бешикташ чӣ дорад, ба чанд девонагӣ дорад бародаро, ки қатъи Бешикташ шартнома дорад ҳамчун аренда. Барои ҳамин трансфери зимистона ягон чи интизор нашунад, беғарзи ягон нападаиши. Поён кунем бародаро, ки нашидисте. Ансу Фати бародар Пике Бускетс бисёр хатоӣ мекунанд. Дар ҷои Пике Араухо беҳтарин, дар ҷои Бускетс ҷонворо монан хуб. Не бародар хато карди. Пикета ладна, не ки Бускетс ҳозир фундаментае. Бускетс на самом деле зурай ҳамаи ҳамлои Барселона через Бускетс мегзара. Барои ҳамин Бускетса гуфтанд ки пир шудага. Як сезони дига метавонад Бускетс ёрдам бикунад. Пике точно вақтиш буш шудага, барое ки Араухо ҷои ӯро гирифтест. Бускетса хато карди, барое ки Бускетс набошад бозира қиндай пеш бурдан. Ягон кас бозира пеш бурдан наметавонад беғайр аз Бускетс. Агар бозира тамошо кунед, одамо вақте пас метан гавида, вақте пас ягон кас да мебинанд ки роҳ нест, да Бускетс метан ки Бускетс ягон роҳи дига бикова. Барои ҳамин як сезон да хеле бозингар мода дар кори Бускетс. Атак ака ба фикри худат Барса группа мебурояд. Гуфтестам ку уже ки ман чӣ хеле ки дар он видео дар вақте ки Бенфика да абзор карда будум, баъди ҳар як бозӣ абзор мебурояд, абзор карда будум. Агар Бавария чӣ хеле ки ай группаш биромадагия хоҳишманди бал гирифтан надорад. Не ки гап дая ки бозӣ дар Allianz Arena майдони Бавария мегзара. Бавария дар хонаи худаш ягон бор бой дани неста, намехоҳад бой бита. Смотря составша чӣ хеле монад, ба кадом рӯя мебуроянд. Барселона ба рӯяи ғолибият мебурояд, барое ки хита партофтан барои Динамо Киев боварӣ нест. Динамо Киев дар ҳаёташ Бенфикаро дар хонааш мумкин ягон чудеса шавад ки бубура. Атак барои Барселона ғалаба дар кора. Ай беғайр аз ғалаба ягон ничия пичи ягон фақат ғалаба метавонад Барселонаро прамои сатфоиза бурора. Несмотря Бенфика мебура набура, не ки мода фақат ғалаба дар Бавария дар ки ганда бозии қин мегзара. Барои ҳамин бародаро мо ҳам интизорем ки Барселона мебурад. Муҳаммад як канал кушо прогноз то охира давом те як-ду рӯз не. Прогноз шумо да маъқул бародаро, маъқул ки боша сараш медем, просто бисёриё да маъқул набуд. Барои ҳамин дар канали 11 бозингара гуфтем прогноз кунем. Бисёриё да маъқул, бисёриё да маъқул нест. Ба просмотрам кам мегира, оқа меҳнатои мо мекунем ҳайфайда. Лучи меҳнаторо да Барса мекунем. Ака нашоти ҳамин Бавария чӣ гуфтаниам, хеле бозии против Бенфика бозӣ кард, бозӣ кунам мезана Бавария. Бародар Бенфика чӣ хеле буд набуд, Баварияро 2 гол зад дар хонаи Бавария. Барои ҳамин ранги Бенфика бозӣ кунад шанс надорад, барое ки Бавария Бенфика нест. Бавария мошини немисия вай краёш ганда сахт кор мекунад, нападаиши сахт.
ну хай медонем ки дар центральный позишташ уже ки мехбозӣ намекуна барои ки коронавирус шудагия не ки хай то вақта бо ки травма мегира аймо ки травма мегира то вақта вале худо медона чӣ гап меша барои ҳозираш да пешгӯӣ кардан хела қинда барои ки ҳеҷ кана медона брат тинахӯи бугӯ баварера брат тинахӯ бугӯи баварера мебра охи ма ай чандҷиҳаташ гуфтум баварера мебра бародар барои ки баваре ай группаш биромадагия оха хоҳиши бозӣ кардан надора хоҳиши ғалаба бо монанди Барселона а Барселона хоҳиши ғалаба кардан дора барои ки бе ғалаба Барселона далши намегзара барои ҳамин иҷа чанд паҳлӯ дора Муҳаммад прогнозораш дадорем гап нест бародар иншоалло прогнозода мегзарем ака аз гап дар Реал Мадрид бародаро як хоҳиши дигар доштум ман шуморо ки не хоҳиш не як пешниҳоди дигар доштум ки чӣ хеле пеши ҳар як бозӣ ну типа дар бораи ҳар як бозӣ ман чӣ хеле ки ҳозир баъдои бозӣ гап мезанам пеши ай бозӣ дар бораи он командо чӣ хеле корошон чӣ хеле ки травма дора бозӣ чӣ хеле мегзара видео карда партум агар кадомитон чӣ дошта бошед хоҳиши ам хеле видеоро тамошо кардан дошта бошед плюс монем бародаро ман бинем ки чанд кас хоҳиш дора ҳай мебинем чанд кас хоҳиш дора дар бораи миё гап занем дар бораи пуч дигар гап намезанам бародар уже ман гап задам дар бораи пуч видеоро дар канал мепартом айсар медоред ҷои ҳам пуча пропускат кардагира тамошо мекунем бародаро ки саволошро нахондаистам бародар ҳамҷа долларака меҷиқи ҳамҷа 1 рубла 2 рубла менависӣ уже мебура ина бачнаиста братано лайка биҷиқин зиёда 200 нафарин раҳмат ака бародар барои гуфти гапо дастгирид 1000 раҳмат пайбек номат мебуд ном та менависӣ хуб меши ном та мегирифтим дар прямой эфир ина бародарон диди пайбек менависа сразу кабутак мебура калон када мебура ки ҳамин бача сабшин рӯй кардагия барои ин бародаро иншоалло ай дафи дига пеш ай бозиҳо обзор чӣ хеле баъди бозӣ мекунам хеле бозиҳо мекунем ки типа бозӣ чӣ хеле мегзара так что интизор шавем иншоалло боварӣ дорем ки шумода мегзара ҳамин чиз ака дар телеграм номи чат чия бародаро дар телеграм дар любой описание видеои мо ҳастай барса ба тоҷикӣ тиҷи ба англисӣ ба ҳарфои калон мезанем меброя так что будуроем тамошо кунем муҳаммад абдурозӣ ва бурон ранги месси варона душманаш дагия намеша бародар ва ё душман нест хай чизе кишид гузашт барса ничия кна мебра ёки не барса ничия кна бародар барса ничия кна вобаста бенфика қатъи динамо киев ничия кна меброя агар бенфика бибра барса ничия кна намеброя барои чи холошон яхела мешаване ки чи я бозии Барселонаро бурдагиеку ну встречни бозиро ҳисоб мекуна я бенфика Барселонаро 3-0 бурдагиеку ҳамин ҷиҳат дуюм ҷора бенфика мегира мо балички реалом не ки бавария бояд брат барое ки ҳар як победа пулай брат ну победа пулай не ки гап бо дар чизе настроите бародар гап дар настроите барон тҷк сабшин набуромад 20 рубл рӯй кардне ки сабшин ма гуфтесам ку гап да пул нест просто одаме ки аз сабшиниш намехонам просто амуро да так сабшин нест ки ма сабшини шуморо бихонам ҷавоб битам акай муҳаммад як барнома барои ставка кардан кунед дар бораи командо иншоалло ҳамун канали 11 бозигара полностью ставка мешавад иншоалло ҳамунҷода дар бораи бозиҳо прогнозҳои худмонро метиҳем бозии хайриявӣ кай мешавад ака мо амуро ажда дорем бозии хайриявӣ оли мебинем бародар кай мешавад утихла гуфти гапо тиха шид бародар ба фикри ман защитникои дес араухо гарсия баъд бародаро як саволи дигар доштум ки амун прямой эфира тезтарак бигзаронем ёки дердери бигзаронем чӣ фикр кунем фақат пешаи бозиҳо бигзаронем ёки инагда дар ҳафта 2-3 бор бигзаронем прямой эфира кадоми розия плюс мона бо ҳами апросам дар телеграму дар канали ютуб каналам метум барои ҳами и ганда муҳима да ну чанд кас ждат мекуна прямой эфира чанд кас ждат намекуна барое ки если честно ба худо меҳнат мекунам барои видеои качественӣ буровардан ҳам дар канали шахсии худи Муҳаммад Гайров ҳам дар канали Барса ТЖ хеле видеои хеле пофиг не ки ман видео партом просто так уҷа ман фикри ақидаи худам менависам хабара мехонам барои ҳамин бародаро ин чизо муҳимай барои ма да ака ҳоли ҳамин бозира Баварияро Барса ака ҳоли ҳамин бозира Бавария Барса бизана кунам мега бозира харидагия меганан ки Барс пешидира зада кунам ин хеле гап нест дар Лига Чемпиони хеле чида наметавонам бародар ки бихара
накун барномаи ставка у дунё фикр ки бародар ман ставка намекунам, мара хоҳиш кардестам, ма гуфтестам, ман ақли худро кор мефаҳмам. Ман як борга мегӯям бародаро, ставка ҷои пулкоркунӣ ҳамвақта нест, бозӣ кунӣ, одат накунӣ. ака ба фикри ту барс мебарад Виллареалро? Ба фикри ман бозӣ қин мешавад, не ки ман ғолибият интизор. Оҳ Ҷаҳонгир Зарипов акаҷон, фақат ба пеш, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Ҳазор раҳмат Ҷаҳонгир, шуморо Аллоҳ нигаҳбон бошад. дар бораи тӯби тиллоӣ гап мезанед. Тӯби тиллоӣ рӯзи 29 мегзара, фаворитиш бисёриҳо гуфтаистанд ки Месси мегирад 2021. Не ки Левандовски ҳам шанс дорад. Левандовски 2020 точно мегирад. Не ки ҳеҷ ка намедонам френс футбол чӣ хел ҷоизаспориам мегзарад. Ду тӯби тиллоӣ мешавад, намешавад, барое ки аввал хабар буд ки ду тӯби тиллоӣ метавон барои 2020 мета, не ки худо медонад. Ну мебинем чӣ гап мешавад. Акад маошу чанд сум ай? Бародар ман маош надорам. Ами чанд сум гуфти гапҳои ютуб шава ҳамухар мегӯяд, хеле маоши ҳарвақта нест. Прогнози ҳамешава чие ай шумо ака? Прогнози ҳамешава бародар айма оби забютай. барое ки чӣ хеле медонӣ заштаи Барселона астай ягон бозие нест ки Барселона гол сар натад. Ака дар канали Реалтиҷи паго эфир мекунӣ, бародар Реалтиҷи айма нестай. Ман Барселонаро кушодам, ба он хотир накушодам ки Барселона бисёр мухлис дорад, он хотире кушодам ки мехоҳам қати мухлисони Барселона, ман худ мухлиси Барселона, мехоҳам қати мухлисони Барселона чахчах кунам. Фикри ақидоӣ ман дар ҳар як видео менависам, мегӯям ки бародаро ҳар як видеои ман мекунам, фикри ақидоатонро дар таи комментар нависед. Лично барои ман муҳиме ки дигар мухлисони Барселона дар ин бора чӣ фикр доранд. Ман даже дар телеграм каналам ҷои комментария кушодам ки ин мухлиси Барселона бо ин мухлиси Барселона дар бораи даста дар кадом ҳолат қарор дорад гап занам. Барои ҳамин ин чизо муҳимай. гуфтан гуфти салом алейкум бародар, бозиро дар канал дида мешавад? Не бародар, бозии футболоро прямой эфир нигоҳ карда намешавад беғарзи таварски матчо, барое ки ютуб маҳкам мекунад. Бозиро метавонед Аёко Спорт тамошо кунед. мош ҳатиё филм уҷа 999 рублай. уҷа ҳам англискиро нишон медиҳад, ҳам уҷа бисёр чиз Белатора, Мелатор, Ҷангпанг. зато любой вақт бозиро тамошо карда метавонед. агар пропускач кардӣ шоша надонистӣ, медро ягон рӯз бекор бошӣ, медро шоша надонистӣ, шоташа нишон метавонед, медро аввал бозиро тамошо мекунед. ганда Око Спорт приложение зура даям хай 999 рубл чия барои бачаи тоҷик 999, зато тамошо мекунед любой время бозира, любой премьер лига Англияра, бозиё любой Испанияра, Копа Америкара, ҳама чиза. ака Месси ай зора мурда нафаҳмидам гапта. Дуним бош мешавад. Ну смотря Барселона бародар чӣ хеле бозӣ мекунад дар нападения, ка хоҳиши дуним надорам ки мешавад. дар ин бозӣ 3 гол худо медонад бишавад. мумкин мешавад, ки медонад. ака хави состава чӣ хел мемонад? оз бабинам соат чашда состав буромадай. состав вале 1 соат пеш бозӣ мебурояд, барои ҳамин 9 соат 9 16 соатҳои 10 мебурояд. ака хави омад дар ду бозӣ барс косар не смотря бародар Виллареал команди сист пус нест. Виллареал Манчестер Юнайтед ди чӣ хеле кард, хай чӣ хеле ки хай удах бойдане ки дар Манчестер Юнайтед дар Олд Траффорд хурд партов дошт. Ну ай голое ки Роналдо буромад, барои ҳамин интизор шудан мумкине ки гол сар метиҳам. Ну мара намефаҳмам гол сар тане ки заштаи Барселона чӣ хеле медонем гол сар метиҳад. дар бораи Дембеле чӣ мегуфтед? места ё кимера пейбек? дар бораи Дембеле ҳамин хел гуфтанем ки бояд беста, барое ки хави даӯ рашид вад мекуна, барои ҳамин мумкин беста. Ну вобаста ай бисёри бозингарора сарошона агентошон гаранг мекунанд, барое ки агентора пули калон мехӯранд. ҳозир аст ки шартномаи Дембеле буд шидестай, барои ҳамин пули калон мехоҳад ягон кас. вақте ки бозингар шартномаш буд шавад бародар, любой даста ӯро маблағи бисёр метиҳад, барое ки барои трансфери ӯ пул наметиҳад ягон дастаро. барои ҳамин ба гуфти ман 70-30% Дембеле месада даста. барон тиҷӣ номард якума ҷавоб додам дар ӯ барномаат мирғ будай ту. ина бародар барон тиҷӣ навистае ки ман мирғ будам, не ки дар кадом барнома чӣ ҷавоб додем ман намедонам. мумкини саволои майдонтиҷиро бигӯя, барое ки майдонтиҷӣ канали ман нест. бародар баронтиҷӣ хато кардӣ.
اینجا جای مرغون است точно. او کانال ایدوداش ای اکن است برام تیجی کی خیلی آدم‌ها خطا میکنن در این دنیا همه خطا میکنن так что یگان چی گفتنی نیستیم اکن نشاطی امی باوریا چی گفتنی امی خیلی بازی پروتیفی بنفیکا بازی کرد بازی کنه میزنه باوریا را نه هم این سوال ما جواب دادم برادر میتونی پرامو افیر در کانال میپرتون تماشا کنی برای امی سوال دیم برای جواب دادن در کار نیست برای که آدم بسیار نایسیستی هم برای اون را جواب دادن که اونجا وقت هم خودش آماده است های آدمای گودکدارو میفهمن چه خیلی اخی گودکداری وقتی خوششون بیان گرنگ میکنن سرا اگه ما مخلصی بارس نه که باوریا 100% بو میزنه است چی میگویی ما باوری دارم که بارسلونا برای победа بازی میکنه ان شاء الله یا که نیچه که победа извини тогда брат ну хай گفت گپا извини принято سراسمش در کار نیست کانال بارسا بسیاریا من سوال میدونم در کانال 11 بازیگر خیال میکنن که فقط یکم نرسنه که برام تیجیت خطا میگیره وقتی که ما را مینویسن یکم کامنتر ما دیگه خیلی میبینیم کامنتر رو یکم کامنتر شما نمیبره با گفتی شما نیستگین یخ بینو دار یک مودا میبره که یکم مودا نیست کو هم یکم مودا میبره так что ترام خطا میکنی برادر خیال میکنی که تی یکم نیست نه که اون معنی نداره تی یکم نیست برای پیش تو آدمو نیستگین درباره لیورپول در حالت بهتری قرار داره از نوکک ساوثگемптون 4-0 زده اگر در بازی بارسلونا بعد خیلی ترینرش دادن یک گل نویگری هست چه بازی را اگر تماشا کنی نویگری نمیبینیم برادر یعنی من بریم است یا پایان کنم برادر سوالا را ببینم برادر درباره مسی ما جواب نمیتونم برای که مسی در بارسلونا نیست چقدر خواستم دربارش هم گفتم همون بابای غلام چی گفتم که بابای غلام کرونا ویروس برادر روز مزدش نیست درباره اکا در تاریخ بارسا در لیگ اروپا غلطیدگی کنیش غلطیدگی نه که لیش نما ای وقتی که بارسلونا را بالش میکنه من ندیدم که بارسلونا در لیگ اروپا بازی کنه ممکن من اهمیت نمیدونم وقتی گودک بودم نو تیپا از کلام میشه دیگه خیلی مخلص میکنی که وقتی گودک بودی خیلی ما مخلص بارسلونا بازیشون اهمیت نمیدونم ممکن بازی میکرد لیکن من لیش نه یاد ندارم در همین مخلصیم که ما ای سال 2000 уже دیم уже ما مخلص میگم ما یاد ندارم که در لیگ اروپا ممکن بازی کرده باشم ما لیش یاد ندارم که در لیگ اروپا بازی کرده باشم اکات تماشا میکنیم بازی میشه کنیشن برادر به این نمیشه پگه در برای بازی ابزار کردن در پره так что ما بازی تماشا کنم ما شما بازی را یک بار تماشا کنید برادر ما بازی را 2 با 3 بار تماشا میکنم با غیر از این با چیزاش تماشا میکنم ابزارش بعد بازی تماشا میکنم اگه سوپرلیگا چی گپ شد میشه اوزی کم طرح خبش دیگه سوپرلیگا انا لابراش یکم گپ نیست اگه خیلی بوده جنب اگه لیورپول خیلی باردارو با همین ختمه بخشیم چی اگر سوالی کدومی را جواب ندادم باردارو ما یا بارگه خودی رسو میکنیم که همجا صورت دلاره که مینیسی سوال میبرویا کلان کدام ما میخونم برای همین این قیدگه میستیم 2 میلیون دیگه میستیم باردارو اگر سوالی ناومد ان شاء الله ما خیلی پای کارو میشه برای که بسیار ممکنه ای تاجیکستان باشه уже دری بچ دگن با ان شاء الله پگا ابزار دوم میخریم نشد پرامو افیرم در اپروس میتون هم در یوتیوب هم در تلگرام باردارو کدومی که در تلگرام نیست التماس بدونید تلگرام در بدونیم پادکست کنیم اونجا خبرای نو میبره در رو 30-40 خبر درباره بارسلونا میبره так что барса тижином дорад дар любой видео ма дар описаниаш ҳастай так что бидонед дар телеграм подписаться кунед хати дига мухлисон чақчақ кунем ساعت چنده در شما ساعت دمون 9:30 میشه برادرو پدری کای باز میکنم پدری اخیرای موی یانوار دم میبره پریسینگ بارسا مخول جیسه ها برادر پریسینگ بارسا مخول جیسه برادرو هزار عمل برای دستگیریتون برای که میدونیم پراموی فیروی ما رو گوش میکنیم قدمت چخچه میکنیم هزار عمل خدا نگهبانتون باشه انشالله ای بارسلونا وزیرش در گفتستم که زودروز دارم پگا انشالله غالبیت انتظارم پگا در ابزار وا میخریم نگاه نکرده با او که من پگا زودروز دارم برادر من انشالله ابزار کرده در برای بارسلونا در برای بازی شبینه ویدیو کرده نشانتون میتونم باقی در امان خدا هم در آدمایی که خوب روان خوبای شیرین آدمایی که بازی تماشا میکنن انشالله در تلگرام وا میخریم так что خیر برادرم